Ambedka butunlar bu yoniga. Mandekka tu. İsi dan canım isi. шумо дар хориҷ зиндагӣ мекунед. Агар тӯю марака доред, барои сабти баландсифат ва нархҳои дастрас ба наворбардорони ватанӣ муроҷиат кунед. наворбардори касбӣ Санҷар Медиа имрӯз имконият дорад ки дар шаҳрҳои Санкт-Петербург ва Москваи Федератсияи Русия тӯю маракаи шуморо дар сатҳи аврупоӣ бо маблағгузории тоҷикона сабт кунад. фаромӯш накунед, барои оне ки рӯзҳои хурсандӣ дар хотираҳо нақш банданд, онҳо бояд хело хуб наворбардорӣ карда шавад. пас Санҷар Медиа дар хизмат шумо мекунед. роҳат. телефон барои тамос 98 867 94 94 98 858 39 39. тӯю маракаи шумо бо студия Санҷар Медиа боз ҳам зеботар мегузарад. салом дӯстони азиз, метавонед ҳамин гуна ба студияи мо фармоиш диҳед. бо хоҳиши шумоён ин ҳамин чизҳоро овардем. дӯстони азиз, метавонед ба студияи мо фармоиш диҳед дар рӯбарӯи мағозаи Мерос Санҷар Медиа 98 858 39 39. Санҷар Медиа ҳамеша дар хизмати шумоён аст. یا موزیک در کار ناظرش به Maalesef güzel edi rast. Kani rasm giren isi. Isi. Evet, tamam peki. Kani mana ma. Isi demce sudan gireceğin ha? Gire. Ana ilaba ana hafta istana. Oh malade sana. Gire tamam. Ne ve? İyi ya, bar odama rasm giren.
менҷа есть одамон расм гирифтам